لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. لما تذل روحك قل يا ربي يا معز، فإذا بك تنهى وتأمر، كريم لما يغمر. لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار. ассалому алейкум дӯстон, умедворам ки хуб ҳастен. дар канали ман меҳмонои нав ворид шудам. хуш омадем ба канали мо. раҳмати калон барои дастгиритон. ин дастгири шумост ки каналҳои мо пеш меравад. ман имрӯз камтар видео кардам, ҳарҷо патентспорӣ рафта будам. чӣ қадар одамаш бисёр буд дар патентспорӣ. аз саати 5 то 5 бегоҳ ман экзамен супоридам, анализома супоридам. акунун ҷавобаша интизор мешавам ки биёяд, меравам патентама калучат мекунам, баъд дар гражданство месупорам. худо кунад ки корҳоям бобарор бошаду тезтар тайёр шавад. ман охирон эфире кардам. дар эфирам намедонам вай зан буд, мард буд. нависон эфир карда наметавонӣ, эфир накун. намедонам ин суханҳояш барои чӣ буд. боз эфири ман мисол ранги эфири таҷмаама бошад, дар эфирам пухтупазҳо бошад. ин сухани он шахс буд. гуфтани ҳастам ба он шахс, намехоҳӣ ки мисол видеои моро тамошо кардан эфирои моро набиё. баъд бисёриҳо мегӯянд видеои шумо качество надорад. качество надорад, мумкин качество надошта бошад. шумо метавонед качество дороша тамошо кунед, и каналҳои моро дастгирӣ накунед. ба онҳое ки каналҳои моро дастгирӣ мекунанд, суханҳои хуб менависонанд, гуфтанем раҳмати калон миннатдорам аз шумо. ба суханҳои хубатон, барои дастгириҳоятон хеле ба мо дастгирӣ мекунед. ин дастгирии шумост ки каналҳои мо пеш меравад. баъд ман ҳозиро он қадар видео намекунам аз сабабе ки ман кор мекунам, ҳам дар фирмаи кабелик дуромада кор кардестам, вақт надорам. аз ҳамин сабаб видео накардестам. раҳмати калон дӯстон барои дастгиритон. ба ман саволҳои бисёр менависонанд ки ман шавҳар дорам, фарзанд дорам. дар ягон видеоам ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. бисёриҳо медонанд, аммо онҳое ки намедонанд, ман видео карда мегӯям, ба ҳама саволҳои шумо ҷавоб медиҳам. то охири видео бо мо бошед дӯстон. дастгириро фаромӯш накунед. онҳое ки ба каналҳои мо подписатсия нестанд, гуфтаниам подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. то видеои дигар, худо нигаҳбонатон бошад. خیز مادر کی مسافر پسرت آمده است، پسری در بدرت پیشی درت آمده است. خیز مادر کی مسافر پسرت آمده است، پسری در بدرت پیشی درت آمده است. پسری در بدرت پیشی درت آمده.
دو جهان را تو خبردار سینامش کردی، پیسری از دو جهان به خبرت آمده. خیز مادر کی مسافر پیسرت آمده است، پیسری در بدرت پیشی درت آمده است. خیز مادر کی مسافر پیسرت آمده است، پیسری در بدرت